بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلبنا. Ассалому алайкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман. Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Подписчикои наве ки ба канали ман обуна шидаистен, ҳаматон хушомаден дӯстони меҳрубон. Иҷода боша ялама кадистан баъзе лавзода мушкчирӣ меган. Маҳсулотш боша гӯшт, руған, пиёз, болгарский, картошка, сабзӣ, нахӯд, бринҷ дар кораю мош дар корай. Аввал дар дегмон боша руғанро меандозем то ҷӯш шудани руған боша. Пиёз, картошка, сабзӣ, болгарский ҳамаша реза мекунем. Баъди руған таспид, баъд гӯшта меандозем, бирён мекунем, сирхак хушрӯ бирён мекунем. Айболош боша пиёзи реза кардагимонам меандозем. Баъде ки пиёзмон сирха кишид, айболош боша 2 қошуқ томат меандозем. Томата боша камтар пиёзу гӯшт кати мезирбонему. Айболош баъд болгарский, сабзӣ, картошкаро меандозем. Баъд зирбака хушрӯ сирхакак бирён мекунам ман. Хай ҳар кас мақсад ба вай худаш, ба дили худаш мақсад зирбака тайёр мекунад. Не ки очаҷони мо боша, да мо ёд додагия ки зирбаки хӯрока бояд саб сирха кунем да мақсад. Баъди зирбакмон тайёр кишид, ба об мерезем. Ҳамин зирбаки хӯрокмона боша, бисёртар бирён ки кардӣ, мақсад ҳам хӯрок сирхак мебиёд, ҳам маззаш ба мазза мебиёда. Дӯстони меҳрубон, ин гапон барои духтаракое ки нав меомӯзанд хӯроккунира, барои ҳамо дахл дора хоҳарҷонако. Апаҷону хоҳарҷоное ки комментариҳои беҳтарин менависен, дар видеои ман лайк мемонен. Ай ҳаматон миннатдорум дӯстони меҳрубон, ҳаматонро дӯст медорам. Беҳтарин подписчико дорум дӯстони меҳрубон. Апаҷону хоҳарҷонои ман, наворе ки охирон мондагӣ будам, хушрӯ дастгирӣ карден, комментариҳои беҳтарин навистен. Ай ҳаматон миннатдорум дӯстони меҳрубон. Не ки ҳарчи сабаб боша, видеои мара лайкош нест шидистай. Намедонам ҳамин 2-3 соат мегзара, нигоҳ мекунам 15-та 20-та лайкҳо нест шидистиям. Хай ҳеҷ гап надорад. Баъд апаҷону хоҳарҷоно пурсидестен ки дар кадом шаҳрен. 3 алаф мондагӣ будам, навори 3 алаф мондагиам пурсидестен. Апаҷону хоҳарҷоно, номи канали ман влоги оилавӣ дар Москвай. Ман вақте ки дар Россия будем, ин каналро ҳуй карда будам. Ҳозир боша Тоҷикистон омадагиам. Хай насиб иншоалло як кишид номи каналма алиш мекунам, барои чӣ ки дигар ба фикрам ки Россия намерем да мақсад ҳам Тоҷикистон хонаводармона обод кардагиам. Хай шукри Худо, ҳамиҷа ба фикрам зиндагӣ мекунем. Апаҷоно, ман кӯшиш мекунам ки дар комментариҳои ҳар яки шумо ҷавоб гум да мақсад. Якта апаҷон навистагиен ки 3 алаф чия хоҳарҷон. Намедонам ай чӣ сабаб боша, шумо мумкин намедонед апаҷон. 3 алаф боша алафи баҳорияй. Вай дар таркибуш бисёри баъд ёд дора. Барои организми инсон фоидабахшай. Мумкин ки шумо нахӯрда бошед апаҷон. 3 алафа хиёл мекунам ҳама медонанд ку. Ин айҷада боша гӯшта бирён кардум, пиёза андохтагиём, баъд томата андохтагиёму. Томат боша, не ки томати хонагӣ, ай томатое ки худам банка маҳкам мекунам ҳар сол. Ай ҳамун томат ман вобше ай бозор намехарам да. Як бор томат мекунем, ҳамин вақти тобистонда ай болгар, помидор, ай ҳамино томат маҳкам мекунам. Бовар кунед зимистона мебурора, бо 3-4 банкаи дигам зиёдӣ мекунада. Ин айҷа боша зирбака сирхак бирён кардагиём. Об меандозем. Баъди об андохтан боша нахӯд меандозему. Баъд бринҷу моша шушта мондагиём вайёра меандозем. Баъд намаку приправа меандозем.
апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша интернет магазин як хоҳарак мона боша пешкаштон кардистам. Курпачаворӣ доранд, пастел, баъд либосҳои мусулмонӣ доранд. Беҳтарин либосҳо, платьяҳо доранд духтаро. Куртаҳошон боша зебояй. Баъд сатр доранд, хиҷаб доранд духтаро. Ина навор кардагиам. Тамошо кунен. Рақамҳошона боша дар рӯи экран мондагиам. Дута номер доранд духтаро. WhatsApp группашона боша дар комментария закрепид мекунам. Ин хоҳаракмон боша YouTube канал дора. Меган ки кадоми дуроя подписат куна, обуначиҳои ман 5000 та шава, розыгриш сар метиҳам духтаро. Баъд доставкашон боша тамоми шаҳрҳода беплай. Мақсад имрӯз агар заказ карден, пага меравен, ай почта мегирен духтаро. Беҳтарин ай либосошон марҳамат кунен, тамошо кунен. Instagram канал доранд, YouTube канал доранд, Telegram канал доранд. Ҳамаша боша дар комментария закрепид мекунам. Шахсоне ки ай ҳами каналҳо кадомиша ки дорен, марҳамат кунен дароен. Дар YouTube каналшон боша чие ки ҳастай, ҳамуна мақсад заказ кунен, дар шумо доставка мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дароен подписат кунен, ай номи канали ман салом расонен. Медонам ки дӯстои беҳтарин дорум, подписчикои беҳтарин дорум. Марҳамат. Ин аҷада боша дӯстони меҳрубон, яламаи очагии мо ҷӯшидастай. Мемоне меҷӯша, мепаза, шира дора ки ғафсак меша. Баъд газмона мекише. Ана иҷада боша хӯроки ма кадагӣ тайёр шид. Дар табақи чӯбӣ кашидему, баъд сари дастархон овардем. Ин наворум боша дар моҳи Рамазон навор кадагӣ будум. Влогон бисёри баъд ки будан, ира наомондум дӯстони меҳрубон. Ана иҷада боша чакчак кадагиум, иҷо чакчака пухта гирифтагиум. Барои хамируш боша тухм дар кӯрай, сода дар кӯрай, ор дар кӯрай. Дар наворум ҳастай дӯстони меҳрубон, кадоме ки тамошо накардагиен, влог партофтагиум. Барои ҷиҳанма фотияш чакчаки калон кадагӣ будем. Ранги ҳаму тайёр кадагиум да дӯстони меҳрубон. Баъди чакчака шӯридан боша, мемонем дам метиҳемша я ним соат, баъд тунук мекунем. Борик мебуремша, пухта мегирем дар авған. Баъд бо лакоша боша кати писта, бодом, кешю, маиз кати украшат кадагиум. Баъди ҳамаша хушрӯ украшат кадан боша, баъд пистаи блендер кати бо майда кадагиум нимша, баъд бо лаҳакошта кам-камакӣ рехтагиум барои украшати болош. Баъди чакчака пухта шуданмон духтаро, баъд қандову тайёр мекунем. Дар як коса шакар боша, ним коса об меандозему, як пиёла асал меандозем. Дар ритсепти чакчаки майда ҳамқадар мерада. Ба хушрӯ када якҷоя мекунему, дар формочка мерезем, ба ҳамхе украшат мекунем. Ин аҷада боша чакчаки ман тайёр шуд.
дар рӯи дастархони идона монда будум. Ина буридагиюм бо нишон додагиюм. Беҳтарин чакчакайда духтаро ҳамха хушрӯ сахта какай ки ихе намерезада. Мақсад вақте ки асалш бисёртар ки боша баъд дигариш маҳкамак меша, мечаспада. Мақсад хушрӯ мебина бинен ягон гар намереза. Хушрӯ акайда дӯстони меҳрубон. Касе ки ай ҳами чакчак каданияй беҳтарин чакчакай барои тӯю маъракаҳоям зеби дастархонай. Хамируш боша чӣ қадр резона кайда даҳан об мешавадане ки. Хайр дӯстони меҳрубон, то наворҳои оянда. Худо нигаҳбони мову шумо.